салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Субҳи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. Ман имрӯз оладушки пухтистам. Имрӯз кӯдако хонада. Ман лозим як переворачивать кунам. Дӯстони азизи ман, оладушки ман тайёр шуд. Мехоҳем ба варенӣ или сметана кати истифода кунем. Мисол бихӯрем, храншада. духтаро, ман инҷа пешаки куртаи худамро тайёр карда истодаам. Камтарак хостам ки ба шумо дар ин влог нишон диҳам. Ин курта агар тайёр шуд, ман иншоалло дар канали дӯзандагиам ҳамашро аз нол, аз тарзи поро кардан, духтан, часпонанашро ҳамашро ба шумо нишон медиҳам ва дар канали дӯзандагиам мепартоям. Ман ссилкаи канали дуюмамро дар поини комментария закрепит мекунам, штоби шумо мисол дар омада чизҳои мехостагиатонро дарёфт кунед. духтаро, ман дар инҷо камтарак як ду сурати орифлеймам мондам. Хостам ки мисол аз кори худам камтарак ба шумо гӯям ки ман дар орифлейм кор даромадагӣ ҳастам. тӯли як моҳ шуд. Инҷо парфюмериёи бинед чӣ қадар қимат аст. Бо нархи 2700 рубли ҳамаш аксия шудагиянд. инҷа туш парфюмерияи жордания, инеш бошад мужское, ҳама чиз дорем. Да, касе хоҳиш дошта бошад, ман номери ватсапа мемонам ё ин ки нависонед. инеш бошад эклад, ҳама чиз мехостагитонро дарёфт карда метавонед. ина дӯстони азизи ман камтар пухтупаз кардам. Хостам ки ба шумо ҳам нишон диҳам. ҷада якта хамири резона гирифтам. даронаш маргарин дошт. вай кардам. творожник кардам якта барои завтрака. И инаш дар дарунаш сир аст. Сир андохтагиам. Инаш бошад батон. ина малакка тайёр шудааст. Камтар дам гирифт. Булояша тухм шакида, баъд духовка мемонем. аввал иро пазем, аввал творожникоти сирнико пазем. ман тухмаша кардагӣ ҳастам ҳамаша зарди тухм шакидам. то ин пухтона инаш дам гирад. баъд инашам тухм шакида мемонем. ина дӯстони азизи ман, батончикои ма тайёр шуд. сирникомам тайёр шуд, творожник ҳамаш тайёр шуд. ҳамаш чӯшакан насиб карда бошад, завтракда ҳамаш соз мешавад. духтаро, ман инҷо центр рафтистам. инҷо як подписчик хост аз ман хоҳиш кард ки рафта аз центратон мисол дар куҷо ки мисол амхел дукони материал аст, аз ҳамонҷо барои ман материал хар. он клиенти ман, яъни подписчики ман аз Москва аст. ман акнун ҳозир инҷо омадам. дар ҷои материалое ки мехоҳем дар центра дута сета точка центрда дорем. акнун ман ҳозир инҷо омадистам. маро шавҳарам гирифта овард. кати София омадем. инҷо материалҳоро вибр мекунем, равон мекунем, кадомеша ки вибр кард. баъд ҳамон мехостагиаш шумо мехарем. баъд хона бурда нишон медиҳем ки чӣ гирифтаем ё ки баъд онҷо чӣ хеле ки материале ки бошада, ман ҳамашро ҳозир ба шумо нишон медиҳам. ҷои материалое поплен дорад, мисол гирбишин дорад, ҳама чиз ёфта мешавад дар инҷо. ина дӯстони азизи ман ҷои маро бисёр касо, мисол бисёр подписчиком хел гуфтагиянд ки якбор ҷои материалотро нишон диҳем, бинем чӣ хамтари суханҳо буд. ман барои ҳамин хостам акуни як рӯз ҳамин хел барои мухлисо, мисол барои касоне ки поплен мехоҳанд, поплен ки хостанд барои курта дӯзондан, ман ҳамаша омадам ба шумо сёнка кардам. неҷашта бошад платьёи русскиянд.
дар ин магазин ҳама чиз ёфта мешавад. Мошина ҳам дорад, ҳама чиз дорад. Марҳамат то охир тамошо кунед. мошинаҳои қимат дорад, арзон дорад, мисол шарф дорад, хеле бижутерия дорад, ҳама чиз ёфта мешавад.
София? А, София, оста бракиш, чтобы да қмона галти. Осторожно. Достони азизи ман, мо харид карда бар омадем. Акнун мо оҳиста хона меравем. Инҷо бошад центри муозир ремонт рафтестаам, мара кафел чиндистиан раҳоя. мо хонагӣ рафтем, ҳамаи харидагиҳоро ба шумо нишон медиҳам, ки чӣ гирифта истодам. Барои клиент чӣ хел материал гирифтам, чанд метр гирифтам, ҳамашро ба шумо нишон медиҳам. ина дӯстони азизи ман, духтароина ма гирифтам материалома. бинед, паплинакоя, инаш кабут аст, вирусовӣ дорад дар дарунаш. азирбод дуюмашро нишон медиҳам. ина духтаро, инаш дуюмаш. паплини вирусовиш 3 метра буд, инаш 4 метрай. инаша барои модараш хостак 4 метр. метр паплин аст. материалаш хушрӯйда, мягкека. ина духтаро, паплини сеимуш беҳад калонай, 5 метрай. нигаҳ кунед чӣ хел хушрӯй аст. ба худам вообще маъқул шуда мехостам ки бигирам, ай ҳамин иншоаллоҳ каратисига рафтам мегирам. бинед чӣ хел калони иш 5 метрай. 5 метр яъне ки хост ба духтарчаашам кунаду, 2 та духтарчааш кати кунаду ба худаш кунад ҳамин паплиноя. баъд ҳамин хел касе ки мисол хоҳиши ҳамин заказ кардан дошта бошад, марҳамат набо барои одамои хоҳишманд, рангами клиенте ки хоста ки отдельно паплиноя ма сурат гирифта роиш кунам, вибр куна худаш, ҳамахе сураташа ба мада партояд, ҳамахе вибр мекунем, метимша мехарида метимша. Доставкаш да ман якбора омадам, доставкашам дидам. доставкаш 100 килограмм ҳисоб мекарда. иҷода 3 материал бромадак, 3 материала общий 400 рубл гуфтак. короче 400 рубл ки бошад, значит гуфт то хонаша рой мекунен ё ин ки то почташона. Ман гуфтам ки не то почта. а если кар то хона бошад, то хона 400 рубл гуфт, то хона 700 рубл гуфт, то почташон 400 рубл. хайна духтаро, ман видео имрӯзаро ба охир мерасонам. худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. як бори дигар худоҳафиз мекунам ба шумо. хай бинед духтаро, материалои хушрӯ метраш 420 рубли. бози бо мисол ягон савол мешавад, ман якбора метрашам гӯям. метраш яхел ба фикрам инаш 480 рубл буд, ё ин ки дигарияш 420 рубла дошт. мо 400, короче мо 500 рубла материал нагирифтем да. ҳамаша мехе 420, 460, 480. бинед чӣ хел хушрӯй карда да 480 рубла ва 420 рубл материал. паплин за метр мегӯянд ки